салом бинандагони азиз, тавре ба мо шумо маълум аст таи чанд рӯзи охир озмуни ҷумҳуриявии хонандаи беҳтарини асарҳои пешвои миллат баргузор гардида истодааст ва қайд кардан ба маврид аст ки айни замон мо дар назди китобхонаи миллии Тоҷикистон қарор дорем ва мехоҳем шуморо бо ҷараёни баргузории озмун шинос намоем. Ин аст рӯзномаи озмуни хонандаи беҳтарини асарҳои пешвои миллат. Моро ҳамраҳӣ намоед ва мо шуморо бо рафти озмун ва баргузории он шинос хоҳем кард. Рафтем. бинандагони азиз, айни замон мо дар толоре қарор дорем ки бо иштирокчиёни озмун саволу ҷавоб баргузор мегардад ва ногуфта намонад ки инҷо ба маҳорат ва албатта дониши иштирокчиён 5 нафар аъзои ҳакамон ки бо ин соҳа хеле хуб шинос ҳастанд баҳогузорӣ менамоянд ва ногуфта намонад ки саволу ҷавоб маҳз доир ба асарҳои пешвои миллат баргузор мегардад. Бо мо буданро фаромӯш насозед. бинандагони азиз, чунин озмунҳо албатта соли аввал нест ки дар ҷумҳурии мо баргузор мегарданд ва албатта ҳар як озмуни ҷумҳуриявие ки ташкил мешавад шаффофияташ хеле хуб таъмин карда мешавад ва маҳз ба хотири шаффоф гузаштани озмун инҷо як толори махсус таъмин карда шудааст ки дар инҷо монитори махсус аст ва иштирокчиён метавонанд ё ин ки наздикони онҳо метавонанд ба пуррагӣ ҷараёни баромад ва саволу ҷавоб бо наздиконашонро тамошо кунанд ва албатта худ низ баҳогузорӣ намоянд ва ҳамзамон инҷо дар қатори наздикон ва устодон инчунин иштирокчиёни озмун худ нишастаанд ва биёед эҳсосоти онҳоро мефаҳмем ки дар чӣ ҳолат қарор доранд. салому алайкум, худро муаррифӣ кунед. ман сулаймонзода муниса, донишҷӯи бахши дуи коллеҷи техникии омӯзгории ноҳияи рӯдакӣ мебошам. ихтисосам таҳсилоти ибтидоӣ. беҳтарин аст. Мегуфтед ки бори аввал аст ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок мекунед? бале, бори аввал аст ки ман дар озмуни хонандаи беҳтарин пешвои миллат, асарҳои пешвои миллат иштирок мекунам. пеш аз ин дар ягон озмуни дигар иштирок карда будед? бале, бисёртар дар озмунҳои фаннӣ аз фанни химия, биология иштирок мекардам. мегуфтед ки фарқияти ин озмун аз озмунҳои дигар дар чист? фарқияташ дар озмунҳои фаннӣ ҳиссиёте ки дар ин озмуни хонандаи беҳтарин асарҳои пешвои миллат аст, он ҳиссиёт дар он ҷо нест. чӣ гуна ҳиссиёт аст? ҳиссиёт тарс, мақсад метарсиям хеле, вай да бисёртар осонтар аст. осонтар аст. бале. мегуфтед ки то ин давр чӣ гуна омада расидед? то ин давр аввал аз байни коллеҷои худамон одам мақсад экзамен споридем, имтиҳон споридем, баъдан ба ин ҷо роҳ ёфта омадем. ба фикри шумо баромадатон чӣ гуна буд дар назди аъзои ҳакамон? баромадам он қадар бад не. бад не буданд саволҳое ки ба он ҷавоб гардонда натавонистед? бале, бисёр як ду се савол буд, ҷавоб надодам. саволҳои душвор буданд ё ин ки шумо онҳоро нахонда будед? ростӣ нахонда будам, ду се саволашро мутолиа накарда будам. бо рақибони худ шинос ҳастед? бале. ба фикри шумо аз онҳо каме сустар ҳастед ё на ё боқувваттар? на, он қадар не, миёна. мегуфтед ки умуман таассуроти шумо чӣ гуна аст аз иштирок дар ин озмун ва пас аз мутолиаи асарҳои пешвои миллат шумо чӣ ба худ гирифтед? пас аз мутолиа кардани асарҳои пешвои миллат мо дар бораи қадим давлати сомониён чӣ гуна буданаш, миллати тоҷик аз куҷо пайдо шудааст ва бисёртар дар бораи қаҳрамонҳои тоҷик фаҳмидам. маълумот пайдо кардед. чанд асари пешвои миллатро хондед? 25 то. 5 асар ном баркунед? асарҳои уфуқҳои истиқлол, чеҳраҳои мондагор, забони миллат, ҳастии миллат, тоҷикон дар оинаи таърих,
و غیره. بودن سوال‌هایی که از کتاب‌های مطالعه نکرده شما باشن؟ бале ду саволаш аз китобҳои мутолиа накардам. تشکری زیاد. عموما شما باور دارید که غالب میشوید در این آزمون؟ برآمدتان چگونه بود؟ баромадам соз на қадар бад. اونقدر بد نه؟ бале به فکر شما یگان امکانیت داره چانس هست؟ намедонам. در آینده چی نقشه ها داره؟ дар оянда баъд аз хатми коллеҷ ба донишгоҳи миллӣ мехоҳам дар он ҷо чӣ шавам. мақсад асари нав дар он ҷо супорам. کدام اختصاص؟ ихтисос забони русӣ. بهترین است. تشکر زیاد. و ما نیز امیدوار هستیم که شما به همه نقشه های کشیدهتان حتما که میرسید. تشکر زیاد. بینندگان عزیز، اینجا تالاری است که اشتراکچیان آزمون و نزدیکان آنها می توانند شفافیت آزمون را مشاهده نمایند. نیخترش در اینجا مانیتور مخصوص است که جریان برآمد اشتراکچیان نمایش داده می شود و در قطار نفرانی که تنها تماشا کرده ایستادند ما اینجا می بینیم هستند نفرانی که به مطالعه کتاب مشغول هستند و خوب بید با آنها شناس می شویم. السلام علیکم. خود را معرفی کنید. من فریده ابراهیم دانشجوی سال سوم مؤسسه دولتی تعلیمی آموزگاری شهر حصار می باشم. برایم باعث افتخار است که امروز در یکی از مؤسسه های با نفوذ مملکتمان یعنی کتابخانه ملی جمهوری تاجیکستان در آزمون بهترین خواننده اثرهای پیشوای ملت اشتراک دارم و این زمان در مدت کوتاه من در نزد اعضای حکمان برآمد میکنم و امیدوار هستم که در این آزمون سزاوار جایهای نمایان میگردم. تشکر زیاد. میگفتید که در دورهای قبلی جای چندم رو گرفتید؟ در دور قبلی سزاوار جای دوم گردیدم. تشکر. و گفتید که حالا اشتراک نکردید ها؟ نه حالا اشتراک نکردم. پس از چند نفر نوبتتان باشه؟ پس از 2 یا 3 نفر. خیلی خوب. و میبینیم که اینجا شما با مطالعه کتاب مشغولید. کدام کتاب است این؟ کتابی که این حال من مطالعه کردم این چهره های ماندگاری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان می باشند که در این کتاب درباره 25 قهرمان خلق تاجیک سخن می رود و از کوروش کبیر سر کرده در ساتیم اولوغزاده به پایان می رسد. تشکر زیاد. و من در عموم چند اثر پیشوای ملت رو مطالعه کردید؟ در عموم زیاده از 10 اثرهای پیشوای ملت رو مطالعه نمودم. کدام اثر رو نمبر کرده می توانید؟ بله، زبان ملت هستی ملت که از 2 جلد عبارت می باشد و افقهای استقلال 20 قدم سازنده چهره‌های ماندگار از آریان تا سامانیان و غیره ها. بهترین است. و به فکر شما چون این زمان شما به خواندن کتاب مشغولید پیش از برآمد این چیز مهم بوده میتواند چیزی رو علاوه کند یا اینکه نه؟ بله، این به ما علاوه کرده میتواند. وقتی که ما در صحنه در نزد اعضای حکمان برآمد میکنیم از سوالهایی که آنها پیشنهاد میگردند از داخلهای همین کتاب میباشند و ما کوشش میکنیم که از سوالهای اعضای حکمان خوبتر و بهتر پاسخ گردانیم. شما چون در این تالار قرار دارید و برآمد دیگر همراهان خود را دیده ایستادید، رقیبان خود را تماشا کرده ایستادید، عموما سطح دانش آنها نظر به شما بالاتر است یا پایین‌تر؟ سطح دانشی همه رقیبان من خوب می باشند. آنها همه اثرهای پیشوای ملت را اگر کمی هم باشد مطالعه کرده باشند ولی در نزد اعضای حکمان برآمدشان خوبتر می باشند. به فکر شما همین آزمون جریان آزمون شفاف است یا نه؟ بله، جریان آزمون شفاف می باشد. اعضای حکمان از آن سوالهای و ما از آن سوالهای می دهند که از داخل همین موضوع ها و از دایره نظامنامه می باشند. خیلی خوب. با نظامنامه آزمون شناس هستید؟ بله. به فکر خودی شما بعد دوری من بعده یا اینکه عموما در همین آزمون غالب میبرید؟
кӯшиш мекунам ки хубтару беҳтар баромад намоям дар назди аъзои ҳакамон ва ин аввал аз донишу маҳорати мо гувоҳӣ медиҳад ва баъд аз баҳогузории аъзои ҳакамон. шумо худатон аз мутолиа кардани ин асарҳо чӣ гирифтед? Ман аз мутолиа намудани асарҳои пешвои миллат аз он баҳравар гардидам ки мо дар давраҳои қадим кӣ будем ва аз куҷо омада то куҷоҳо расидаем. хуб ташаккури зиёд. дар оянда чӣ нақшаҳо доред? Ман умедвор ҳастам ки муассисаи давлатии таълимии коллеҷи омӯзгории шаҳри Ҳисорро бо муваффақият хатм намуда ва мехоҳам дар Донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ихтисоси журналистика супорам. ва инҷо ба фикрам ки ному насаби шумо садо дода истодааст. навбати шумо низ фаро расид ва мо ба шумо барори комёбиҳо ва албатта муваффақиятро хоҳонем. Саломат бошед. ва мо бошем меравем. бинандагони азиз, ассалом, худро муаррифӣ кунед. ассалому алайкум. Ман Тошева Гулдаста аз коллеҷи омӯзгории ноҳияи Зафаробод мебошам. беҳтарин аст. Мегуфтед ки дар курси чандум мехонед? Дар курси сеюм. курси сеюм аллакай. аз рӯи кадом ихтисос? Забон ва адабиёти тоҷик. беҳтарин аст. Мегуфтед ки бори аввал аст ки дар чунин озмунҳо иштирок мекунед ва хусусан дар озмуне ки иштирокчи он ҳастед? Бори дуввум аст, чунки ман дар озмуни фуруғи сufиdonaи китобаст иштирок намудам. Ин озмун яке аз озмунҳои беҳтарин мебошад. Дар ин озмунҳо якумин бор иштирок намуданам. беҳтарин аст. чӣ шуморо водор кард ки маҳз дар озмуни фуруғи субҳидоноӣ, чӣ тавре ки мо медонем, дар он ҷо зиёдтар ба шеър, ба асарҳои назмиву насрӣ диққат медиҳанд ва фикр мекунам каме саҳлтар аст нисбат ба озмуне ки асарҳои пешвои миллатро мо бояд аз ёд донем. Чӣ шуморо водор кард ки ба ин самтро оваред? Мехостам ки аз гузаштаи Тоҷикистони азизамон бохабар бошам ва ҳар як насли наврас бояд аз гузаштаи Тоҷикистони худ бохабар бошад. беҳтарин аст. Мегуфтед ки чанд асари пешвои миллатро мутолиа кардед? Афсӯс ки 4-таашонро. кадом асарҳо? Тоҷикон дар оинаи таърих, чеҳраҳои мондагор, забони миллат, ҳастии миллат, уфуқҳои истиқлол. беҳтарин аст. ва мегуфтед ки даври аввалро дар ноҳияи Зафаробод гузарондед? Албатта. душвор набуд бароед? Не, душвор набуд. ки ба шумо тавсия дод ки дар ин озмун иштирок кунед? омӯзгоронам бо шарофати игам ва ирода. хуб, беҳтарин аст. ташаккури зиёд. ва мегуфтед ки шумо ҳоло ки ба толор ворид нашудаед, ҳоло савол-ҷавоб бо шумо оғоз нашудааст, яъне аниқтараш навбататон нарасидааст, худро чӣ гуна ҳис карда истодаед? ҳаяҷон зиёд аст. бовар доред ки ба даври минбаъда низ роҳ хат меёбед? иншоаллоҳ, худам ба боварим аст. бо рақибони худ шинос шудед? Шудам. аз дониши онҳо чӣ гуна аст? Мешавад соз. ба фикри шумо онҳо боқувваттаранд ё шумо? Намедонам. ҳозир ба толор вақте ки медароем баъд маълум мешавад. хуб, беҳтарин аст. мо низ ба шумо муваффақиятро хоҳонем ва умедвор ҳастем ки ҳамчун як нафари ғолиб шуморо муаррифӣ хоҳем кард. ба шумо барори кор. бинандагони азиз, рӯзномаи мо идома дорад. моро ҳамраҳӣ намоед. салому алайкум. Ман Саидалиев Эҳсон, донишҷӯи курси 4 ихтисоси забони англисӣ аз коллеҷи техникии омӯзгории ноҳияи Рӯдакӣ ва ҳоло боша дар Китобхонаи миллӣ дар озмуни хонандаи беҳтарини асарҳои ҷаноб иштирок дорем. беҳтарин аст. мегуфтед ки чӣ водор кард шуморо ки дар ин озмун иштирок намоед? воқеан ин худаш як ногаҳонӣ шуд. моро асосан аз коллеҷ ки таҳсил мекунем, дар он ҷо дар бораи ин озмун хабар додан директори ҳамон коллеҷамон ва гуфтанд ки шумо бояд барои ҳамин озмун тайёрӣ бинед. ва ман ки асосан дар бораи ин озмун тамоман ягон фикру ақида надоштам, ягон тасаввурот надоштам, ва мо омӯзгорони бо таҷриба то бо ҳамин вақт ва мо дарс тайёрӣ диданда бо мо.
беҳтарин аст мегуфтед ки чанд вақт омода шудед то ба ин давр расидан ва ба ин маконе ки айни замон шумо қарор доред, яъне ба ин зина? асосан вақте ки курси сеюм мехондем, анҷоми курси сеюм буд дар коллеҷамон, ҳамин озмун баргузор шуд, озмуни хонандаи беҳтарини китобҳои пешвои миллат ва мо дар он ҷо дар байни тамоми ихтисосҳоямон ҳамин озмун баргузор шуд ва ман дар он ҷо иштирок кардам ва ҷои аввалро гирифтам. беҳтарин аст. Он вақт ягон асари пешвои миллатро хонда будед? То он вақт бале албатта аз чеҳраҳои мондагор хонда будам, ҷавонон ояндаи миллат ва ҳамчунин тоҷикон дар оинаи таърих, уфуқҳои истиқлол ва дигар китобҳои аз ҷанобро мутолиа карда будам ва дар бораи ҷаноб ҳам маълумот доштам. беҳтарин аст. ва айни замон чанд асари пешвои миллатро хондаед? асосан ҳоло тахминан гирем як 10 асарҳои пешвои миллатро хондам. ва бо боварӣ ва бо пуррагӣ ҷавоб гардонда метавонед? акнун ҳозир ман дар назди ҳакамон будам ва чунон ки дар он ҷо ҳакамон барои ман баҳогузорӣ кардааст, ҳоло номаълум аст, вале дар он ҷо чизе ки медонӣ, бисёре аз одамон дар ҳаяҷон меафтанду ҳамон чизе ки медонистагаашонро фаромӯш мекунанд, вале тарсидан лозим нест, чун дар он ҷо фақат дар бораи ҳамон саволҳое ки медиҳанд, дар бораи ҳамонҳо бояд фақат фикр кунӣ ва аз ҳеҷ кас тарсидан лозим нест. ташаккури зиёд. ба фикри шумо иштироки шумо айни замон шумо иштирок доштед, ҷавоби шумо ва умуман баромади шумо қонеъкунанда буд ба фикратон? ба фикри ман чунон ки маро саволҳои душвор надоданд ҳакамон, саволҳои на он қадар душвор доданд, вале ман ба саволҳои онҳо ҷавоб додам. Ҳоло акнун навбати онҳо барои натиҷабарорӣ. баромади ҳамраҳони худ, баромади рақибони худро тамошо карда истодаед, ҳамин? албатта тамошо карда истодам. чӣ гуна аст ба фикри шумо? ҳастанд нафароне ки аз шумо боқувваттаранд? ин озмун худ як рақобат аст ва албатта ҳастанд шахсоне ки онҳо ҳамни тӯли ҳамин 4-5 моҳе ки ин озмун эълон шуда буд тайёрии хуб диданд, вале ман ҳеҷ касро мақсад бо худ баробар намекунам, мақсад на худро зиёдтӣ медонам, на онҳоро аз худ зиёд медонам. беҳтарин аст. умуман тасаввуроти шумо аз мутолиа ва хондани асарҳои пешвои миллат чӣ гуна аст? асосан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон китобҳояшон ҳамаашон оид ба таърих ва эҳёи давлати мо мебошад, яъне ки баъд аз ҷанги шаҳрвандӣ чӣ воқеаҳое рух дод, ё ин ки аз пайдоиши миллати тоҷик ё ин ки халқи тоҷик огаҳӣ медиҳад ва ба ҳар яке зинаҳое ки дар поёнӣ таҳсил мекунанд ё ҳоло ки дар коллеҷу донишгоҳ ҳастанд, тавсия доданӣ ҳастам ки асарҳои ҷаноби олиро мутолиа намоянд, чунки бениҳоят шавқовар ҳастанд ва барои ҳаётии ҳаррӯзаи мо лозим ҳастанд. ташаккури зиёд. ва мегуфтед ки дар оянда чӣ нақшаҳо доред? ҳоло акнун дар курси 4 таҳсил дорам дар ихтисоси забони англисӣ. Имсол тамом мекунам коллеҷро. Вақте ки хатм кардам, насиб бо амри тақдир ба донишгоҳ рафтаниам, ба донишгоҳи миллӣ. ба донишгоҳи миллӣ кадом факулта? ҳоло акнун хуб дар бораашон маълумот надорам, вале ихтисосамро хуб медонам. Муносибатҳои байналмилалӣ, байни дипломат, бале. беҳтарин аст ва мо умедвор ҳастем ки ҳатман шумо сараввал дар озмун ғолиб шуда ва пас он ба дигар ниятҳои некатон албатта ки мерасед. ва бинандагони азиз, ин ҷо буд эҳсосоти яке аз иштирокчиёни озмун ки чанде пеш дар назди аъзои ҳакамон баромад карданд ва ба саволҳои ҳакамон посух гардонданд. ва ҳоло биёед бо дигарон низ ҳамсӯҳбат мешавем. айни замон фурсати иштироки шумо баромади шумо расидааст, худро чӣ гуна эҳсос карда истодаед? хеле дар дил ҳаяҷони зиёд дорам ки чӣ хел ба саволҳои аъзои ҳакамон посух мегардонам ва хеле ҳаяҷон дорам дар дил. боварӣ чӣ гуна шуд? боварӣ аз байн рафт? бале. беҳтарин аст. ва мегуфтед ки аз кадом савол зиёдтар метарсед ки анамон саволро ба шумо надиҳанд? шумо натарсед мо инро пас аз баромади шумо пахш мекунем барномаро? хеле кӯшиш мекунам ки ба ҳама саволҳои доварон ҷавоб гардонам то ҳадди имкон.
лекин ҳастанд саволҳое ки доимо иштирокчиён метарсанд ки ҳамин саволро надиҳанд, ҳамин саволро надиҳанд. Кадом савол аст барои шумо? Не, барои ман ягон саволҳое ки гӯям ба онҳо посух гардонда наметавонам, ин хел саволҳо дар ман нест. Ташаккури зиёд ва мо албатта умедворем ки шумо ба ҳама саволҳо ҷавоби дуруст мегардонед. кӯшиш мекунам. хуб, интизор мешавем лаҳзаи ворид гаштани иштирокчиро ба толор. салому алайкум, худро муаррифӣ кунед. ассалому алайкум, ман бобоева Наргиз, донишҷӯи курси дуюми ихтисоси кори ҳамширагӣ дар коллеҷи тиббии шаҳри Конибодон таҳсил мегирам. беҳтарин аст. Ман фикр кардам ки шумо хонандаи мактаб ҳастеду кадомеро ҳамроҳӣ менамоед. Инҷо иштирокчи озмунед? Бале, ман иштирокчии озмуни хонандаи беҳтарини асарҳои пешвои миллат. ҳоло вақти баромадатон нарасидааст? Не, ман дирӯз иштирок кардагӣ будам. аллакай иштирок кардед? Чӣ гуна буд иштирокатон? Иштирокам ба фикрам нағз гузашт. Ҳамаи саволҳо ҷавобҳо додам. ҳама саволҳо ҷавоб додед? Ах, беҳтарин аст. ҳам мегуфтед ки кӣ шуморо водор намуд ки дар ин озмун иштирок намоед? ман бо хоҳиши худ дар ин озмун иштирок аз кардам. куҷо фаҳмидед? Бо ҳамон омӯзгорон ба мо пешниҳод намуданд ва бо хоҳиши худ дар ин озмун иштирок кардам. ташаккури зиёд. ва мегуфтед ки дар умум чанд асари пешвои миллатро хондед? асарҳои пешвои миллат зиёда аз 27 буда. Ман аз он 5-таяшро хондам. онҳо чеҳраҳои мондагор, тоҷикон дар оинаи таърих аз ориён то сомониён, забони миллат, ҳастии миллат, уфуқҳои истиқлол ва пешвои муаззими миллат мебошад. хеле хуб, ташаккури зиёд. ва мебинем ки шумо имрӯз бо либоси хонагӣ ба ин ҷо омадед ва чӣ зарур буд ки шумо пас аз баромади худ, чун дирӯз агар иштирок карда бошед, омада дар ин ҷо нишинед? ман хостам ки баромади ҳамон донишҷӯёнро бинам ва фикр ва ҳамон хулосабарорӣ кунам. чӣ гуна аст хулосаи шумо? хулосаи ман хеле хуб мебошад. яъне ҳастанд рақибоне ки аз шумо боқувваттаранд? мумкин будагист. ҳамаи ҷавобҳои онҳо ба фикрам нағз ҷавоб расиданд. ташаккури зиёд. умуман дар оянда шумо чӣ нақшаҳо доред ва сараввал ба фикри шумо мутолиаи асарҳои пешвои миллат ба насли ҷавону наврас чӣ медиҳад? асарҳои пешвои миллат хонда, онҳо мутолиа намуда гузаштагони мо чӣ қадар ба ин ростҳо расиданд, чӣ қадар мушкилиҳо кашиданд, заҳматҳои зиёд кашиданд, аз ҳамон баҳра мебаранд. беҳтарин аст. ташаккури зиёд. мо низ ба шумо муваффақияту комёбиҳоро хоҳонем. бинандагони азиз, ин буд рӯзномаи озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин хонандаи асарҳои пешвои миллат ки таърихи телевизиони Баҳористон пешкаши шумо гардонидем ва албатта баргузории озмун бениҳоят шаффоф ва ҷолиб ҷараён гирифта истодаасту лаҳзаҳои ҷолиби озмун албатта ки дар пеш ҳастанд ва озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин хонандаи асарҳои пешвои миллат то ҳол идома дорад ва иштирокчиён дар китобхонаи миллии тоҷикистон қарор доранд ва бо дигар лаҳзаҳои озмун шуморо дар рӯзномаҳои минбаъда ва дигар барномаҳои телевизиони Баҳористон шинос хоҳем кард. хайр.